Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Саҳар қатияма корбори зиндагӣ қати кӯдакҳоро кардагим. Ҳамада як корира тақсим када. Дамҷа ман мондам кӯдакҳои майдаву пишак. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, дар Фаберлик аксияҳои соли навӣ давом дорад. Кадоме ки мехоҳед кор кардан, ина соли нав шуд, ниятҳои нав, орзуҳои нав қати бой шидан хоҳед, серпул шидан хоҳед, марҳамат, рақамҳои нозанин дар рӯи экранай оиди кор бинависед. Ман нозанина чанд бор муаррифӣ кардагим, духтарои кати нозанин кор кардагиянд, беҳад хистандан, званиҳои нағз гирифтан, кор дар Фаберлик дар ҷӯшу хурушай. ҳолиам вақте ки шумо дар муддати кӯтоҳ оилики нағз гиред, кори хуб кунед. духтаро озима камтарак маҳсулотҳои Фаберлика нишон метунтон бинен. Шояд ки ҳамин чизо дар хона шумо дар кор боша. Нигоҳ кунед, ҳамун чизои дар корро мехарем. Мисол шумо мере ҳамун фикс прайс мере, киҷо мере ҳамун собун мехаре, айна мехаре, хар нову магазинои состарш чия ва ёш мере мехаре ҳамун чизора. Лекин шумо метавонед доставка кунед, доставка ҳамаш бепул, зато оилӣ гире, пули калон гире. Ина каталоги нав бо ба наздикӣ сар меша. Ҳар як каталогда ягон сюрприз, ягон розыгрыш дора Фаберлик. Беғарзи бо инами группҳо чон розыгрыш доранд, шумо двойной метавонед ягон чи бибуред. Ба ҳамин хотир ҳатман бидроед, нозанинда бинависед оиди кор ҳама чира мефаҳмонда, фаҳмондан, регистрация кардан ройгонай. Просто як бор любопытство кунед, фаҳме кани шумо дар ин кор маъқул мешава ё не. Сразу фикр накунед ки не ман наметавонам, не ман намекунам. духтаро, ина ҳама намуди маҳсулоти Фаберлик ҳастаи шумода ки дар зиндагӣ дар кор мешава. Агар ҳозир регистратсия кунед, инами айна шумода 1 рубл меғалта ҳамин каталогда. Боҷада ҳастаи чизои мардона, духтиҳои занона, хулоса бидроем бинависе, ҳам соҳиби оиле ки калон меше ва ҳам чизои босифат мехаред. духтаракҳои ҷасиби 1 январай мо қати Шараф ва Дилафрӯз тарафи центр рафтестем. Как всегда любимый автобуса. Якбора ҳавои таърифимон безеб шида. Аз саҳар барф борид, борон борид, хулоса хунук шид ҳаво. ҳамин рӯзи соли навда Дилафрӯз ай комментариҳо да комментариҳои мисс Фортуна ята лампаи ҳамин видеосъёмка кунӣ бурида буд. Ба сари ҳавай рафтестем. Имин ҳам хашид ки соли навда мода падарка омад. Xo'sh. Ana-ku. Men bu yoqda suvatdan yuguraman. Тамошобинос, як ми декабр. Аммо мара нависян ки чӣ январ гуфтеси ду буршид. Намедонам барои чӣ. Дилафрӯз падаркаша гирифт. Ай комментариҳо лампа бурид. Мо тарафи Ашан омадем, гудакода падарка харем. Ман гудакомда падарка накарда будам. Вазъиятҳо камтар чаттоқ буд. Нав вазъиятҳо камтар соз шидестай. Чени ҳамин соли навда. Акам мо хеле соли нав ёлка намекунем. Чанд сол шид мо ёлка намекунем. Ай омадаги мо. Мо просто дастархон мепартем, гудакода падарка назад менем, тамом мутфакона мебинем, тамом. Местем ҳамҷа. Ашан омадем. Аками гудако хурсанд шаваста падарка. Ёлка медони ай соли 2000 чанд мо ёлка накардагем. Ай 2018. Чӣ нинаш? Ёлка нинаш харам. Вақте ки ҳамин семьяда ҳама блогерам нигоҳ кунед. Ҳама видео кардастия. Омадем перекус карданим ба магазин медроем гуфтем. Бошобино я чӣ хурдем да. ҷаном омад ирам хурд. Ира бинед. мехезем мерем аку. Ай пай кор. Вай мерем. Мерем пеш ёлка. Пеш ёлка мерем. Видео мекунам бинед. Айёр харидем шона, киндер, сникерс, милки вей, балобата. Падарка кунам 4 гудаки майдада. Тамошобино соат 6. Чанд соати дига? 4. 6 соати дига монда ки соли 23 тамом шава. Анаку мо қадин падаркаи ами бо падаркаи гудако дар юбзак концерт рафтанем ва ҷаном мега бибурем концерт. Мо концерт дӯстдор нестем, гуфтем хай майли биё бурем. Ана ҳозир ду каса мерем. Дидими дигамон қати 4 кас.
ба хона кай мерем мана медонам. Такси вообще нест. Инҷам ха такси рехтаги буд, такси нест. Ҳама таксиш дар дура. Мошин нест вообще. Ина шитем таксида. Баштақо монда. Аштақ монда. Чӣ рафтестем? Майдони Истиқлол. Ба зуд такси ёфтем. Омадем. Тамошобино барои шумо соли навира нишон диҳем. Инҷа дар консерт уже бояд сар шида боша. Гузарем? Мора наёру дар камеро. Инаҳа. Чуда овози консерт нест. Полицай да иҷа. Эвакуатор. Отменили, может? Не, яхнуке, ях. Дамара чӣ зур омада боша инҷа омада. Динамуда инҷа будем. Хати Дилафрӯз. Вой рӯз омадем. Ма суратгирӣ кардистем. Гукне. Соат уже 1:27. Нара гум мешава у талпа. Подписчикои наиҷа мо проверка кардан. И мо штатив бурда будем қати лампаш. Че мега ба ин мумкин нест омада. Ефтам яй магазина напанава. Ифтан кишкуланша. Шодан шава. Мо вахму распаковка кардани будем. Распаковка тебе. Тамошобино амҷо чӣ консерти рафтастане ки одамои ман ин ҳама адими ё бояд бигардам ки ё гум нашаванд. Шараф даже суратгирӣ сар карда. Шарафе ки видео рад намегирифт. Холоса дӯсто, касоне ки дар Тоҷикистон буда хиёл кунед ки уже тамошо карда ёлкара ҳамара. Инам ка гап чап дайда наимҷа. Консерт бояд соат 6 сар мешид, не консерт нест, соат 7 шидест. Соати 8 бояд охир консерта Зулайхо меомад ба мехон нек хапия уже соат 7 гузашт. Фақат суратгирӣ айҷада. Неки хунук ба дараҷаш. Ира бине шаудачиқи хушрӯ. Мо да Ташкенте подписчиков. И просто чай. Герби Тоҷикистон. Флаг чизи. Зура. Ҳама одам вайс консерт соати 9 гуфт. Мо гуфтем мо рафтем дава. Як консерт соати 9 боша. Мичи бурем. Шабака соати 9 мешава. Ҳама гуфтан рафтам. Вай маълум ки соати 9 меша. 9 меган 10 сар мешава. Ва короче салют меша соати 12 мешава. Итогш. Челести ма ях кара бовар мекунӣ. Подписчиков мо ях кардем. Аю дар рафтем меган аю дар намедрои. Аю дар намеброи фақат медрои. Бобран омадем. Напоследок инта меброем мерем. Той на як круг омадем, аю субр омадам. Гуфтам ки мумкин буда. Ана так рафтеси. Тарафи такси машинское худмондак. Хотим ходить прогуливать кунем. Прогулка кунем. Подписчикова майда персомонион дарастем. Мегум неки пастарин ки одамо омадиям персомонион. Ака иҷа не домох шурайда. Махамич канам яки не. Персомонион амои омадиям одамо. Ойлави омадагиам набо. Ойлави. Мумкин Истиқлол надидям. Дидагиам ҳазор бора каналҳои Тоҷикистон нишон медиҳам. Иҷада мая мими френд бокс гирифтум барои кӯдакҳое ки дар хонаҳанд барои солинавишон ва тарафи хона рафтам.